Як мушкилии оилавӣ дорам. Ба ман як 10 000 сомон лозим аст. Агар тавонед дода. 10 000 сомония? Манзура, бардор сарата, биханд. Тамом ҳалла охи. Баростӣ? Ҳа, баростӣ ҷон. Раҳмат, ҷонам. Як чизро фаҳмиш накард. Мушкилии ту ин мушкилии ман. Модари ту, оилаи ту оилаи ман. Фаҳмидӣ? Раҳмат, ҷонам. Хуб, асал. Бихи бигард. То сар ҳал мекунӣ, мешава охи? Мешава. Хуб. Содда. Фикр мекунам, ки чанд қадусш медорам, мушкизоршон барош мардагиам. Проблема набуд кунӣ, медонам чӣ кор кунӣ. Хеле ширинӣ гирифт. Не, не, оз ман заказ кардагим. Гуфтам ки биёрам, якбора ҳисобам кардем. Очаҷони ман чӣ хеле? Меша, бачам, нағз. Тинҷаяма? Тинҷ гаштем, чӣ кор кунем? Ва ним соати дига мон. Пула биёр, очаҷон. Пул? Ҳамаша ҳами 15 000 додам ку, очаҷон. О, дошти ку дар дастат, аллакай тамом шуд? Э, уча, ӯ барвақт тамом шуд. Уча дар ном садқа тесар, тесар, тесар. Пула биёр ки бачо интизорам. Медонӣ чӣ, бачам? Вай додар, э, бародарат. Бародарада пул лозим шуд. Рости гап, садамада гуфт дучор шудем. Гуфтам, боз ба ягон мушкилӣ дучор нашава. Барои ҳамиқа хай пул тайёр буд, дар хона буд. Ман зуд баровардам, додам. Гуфт ки мебиёрам як 2-3 рӯз пас. Илтимос кард, гуфт ки оварда дар ҷош мемонам, очаҷон. Хай бародарат меша, ҷони оча, чанг чанҷол накун, мебиёрад охир. Очаҷон, бас бидагис, ман ба хотири шумо 10 боро, 100 боро мушкилиҳоша ҳал кардам, пул доштам, додам, липоси танама додам, телефони дастма додам. Бас ай, оча, тамом. Ман бубурам, бирам, ҳа? Ори, ҳа? Майлаш, ҷони оча, ором ша охир. Та пеш ҳамсоё шарманда мешем. Та бародарат мешавад. Чӣ ба шарманда мешем? Чӣ ба шарманда мешем? Ма ба пул худмам эҳтиёҷ дорам, очаҷон. Бояд мушкилиша худаш ҳал кунад, оча. Мушкили ӯра бояд ман ҳал кунам. Бояд ба пули ман ҳал шава. Чӣ дод мезанӣ? Чӣ дод задестӣ? Чӣ гапа? Ҳамон пулора мегӯ, бачам. Гӯш ка, ака. Филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.